дар замони соҳиби истиқлолӣ ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса равона шуда, бо бунёди биноҳои наву замонавӣ, шароити таълиму тарбия беҳтар ва дастоварди маорифчиён давра ба давра бештар гардид. Дар партави дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд соли 2025 иншооти зиёди соҳа аз ҷумла мактабҳои наву замонавӣ, кӯдакистону толорҳои варзишӣ ва дигар иншооти муҳим сохта ба истифода дода шуд. ҳоло дар 965 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ беш аз 593 000 нафар хонанда ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар баробари маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳо, соҳибкорон, сокинон ҳам дар бунёд, таъмир ва навсозии иншооти соҳаи маориф саҳм мегузоранд. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад ва сол аз сол аз ҷониби ҳукумати мамлакат соҳа таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. ва дар соли 2025 дар вилояти Суғд 58 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо фарогири 16988 ҷойи нишаст дар ду баҳс сохта ба истифода дода шуд. ҳамзамон таъкид менамоям, ки дар назди муассисаҳои таълимӣ низ 6 толори варзишӣ ва 8 майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд. яке аз масъалаҳои муҳим, ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба он бештар равона шудааст, ин бунёди муассисаҳои томактабӣ, фарогирии кӯдакон ба таълиму тарбия мебошад. дар доираи иҷрои барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 соли сипаришуда дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корҳои муҳим анҷом дода шуда, кӯдакистонҳои нав бунёд, марказҳои инкишофи кӯдак дар назди муассисаҳои таълимӣ таъсис дода шуданд. натиҷаи тадбирҳои андешидашуда буд, ки фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтар гардид. соли 2025 27 муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бо фарогири 3855 ҷойи нишаст барои кӯдак сохта ба истифода дода шуд. ҳамчунин дар назди 8 бинои муассисаҳои таълимӣ марказҳои инкишофи кӯдак, яъне тайёрӣ ба мактаб барои 240 нафар кӯдакон таъсис дода шуд, ки ин ҳам фарогирии кӯдаконро ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бештар мегардонад. соли 2025 барои маорифчиёни вилояти Суғд соли дастовард ва музаффариятҳо арзёбӣ мешавад. дар баробари бунёд, таъмир ва навсозии иншооти соҳа, хонандагону омӯзгорон дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда, ба гирифтани ҷойҳои намоён мушарраф шуданд. дар соли нав ҳадафу нақшаҳои нав муайяну мушаххас гардида, барои афзун намудани дастовардҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ таъкид намуданд, ки тибқи таҳлилҳо 25 соли оянда шумораи хонандагон дар Тоҷикистон ба 4 миллион нафар мерасад. сарвари давлат зарур шумориданд, ки бояд барои ҳарчи бештар омода намудани кадрҳои омӯзгорӣ, бунёди муассисаҳои таълимӣ ва ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардондани низоми таҳсилот, яъне омодагӣ ба гузариш ба низоми 12-солаи таълим аз ҳолу чораҷӯӣ намоем. дар вилояти Суғд дар заминаи дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат бо мақсади рушд бахшидани соҳаи маориф дар самти бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва ҳавасманд намудани омӯзгорону хонандагон тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. ҳоло ба истиқболи ҷашни фархундаи миллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳо корҳои сохтмонӣ дар иншооти соҳаи маориф ҷараён дорад ва нақшаҳои нави созандагӣ дар ин самт амалӣ мешаванд.